инак пас аз баргузории даври интихобӣ дар минтақаҳо, даврҳои аввалу дуюм ва даври ниҳоӣ дар студияи телевизиони Баҳористон мавсими навбатии шоу барномаи озмунии Парвин ки ба ифтихори 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида шудааст, анҷом ёбад. ғолибон бошанд барои пешниҳоди маросими тантанавӣ ва консерти ҷамъбастӣ омодагӣ мебинанд. аз миёни 34 нафар ки ба даври ниҳоии озмун роҳ ёфта буданд, 15 иштирокчӣ холҳои нисбатан баландтарро соҳиб гашта, ғолиби шоу барномаи озмунии Парвин дар соли 2021 гардиданд. маросими тантанавӣ ва консерти ҷамъбастии ғолибони шоу барномаи озмунии ҷумҳуриявии Парвин дар театри давлатии академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ баргузор мегардад. ғолибон барои тамрин ва сабти пешакӣ як рӯз қабл аз оғози маросим ба ин макон омаданд. мо аз рафти омодагиҳо шуморо хабардор намуда, ақидаву таъссуроти ғолибони имсолаи лоиҳаро мешунавем. ҳамзамон дар шумораи имрӯзаи барномаи рӯзномаи Парвин наворҳоеро аз даври ниҳоӣ манзури шумо мегардонем ки то ҳол пешниҳоди бинанда нагардидаанд. дар даври ниҳоӣ баъд аз ҳунарнамоии ҳар як иштирокчӣ мо бо онҳо ҳамсӯҳбат гаштем ва аз онҳо ақидаҳояшонро доир ба баромадҳояшон пурсон шудем. баъзеи онҳо аз гузаштани худ ба даври дигар шубҳа доштанд. имрӯз низ бо онҳо ҳамсӯҳбат мешавем ва шодиву хурсандии ғолиб гаштанашонро мушоҳида мекунем. ҳангоми баромади муҳаммадҷон зоиров дар даври ниҳоӣ тори рӯбобаш канда шуд. ин ҳолат ба баромади муҳаммадҷон таъсири худро расонид. баъд аз баромадаш бошад ба мо чунин изҳори ақида карда буд. муҳаммадҷон, ҳангоми баромад кардан тори асбоби шумо канд. чӣ гуна буд ҳиссиёт? худро гум накардед? Не, албатта, худо шукр ки гум накардам худамро. бо сими якумам канда шуд, бо сими дуюм наохтам. ба андешаи шумо санъаткори асил бояд аз ин гуна роҳҳо баромада тавонад? албатта, агар ягон воқеа рӯй дод, масалан симаш якум сим канда шуд, дуюмаш ки наохтам, лекин ҳаяҷон пахш нагирифтем. яъне асбоби шумо аз 4 тор иборат аст? албатта, аз 4 тор иборат аст. як тори он чун канда шуд, аз торҳои дигар истифода бурдед. ин ба сифати навозиши шумо халал нарасонид? не, албатта. яъне шумо тавонистед ки дар чунин ҳолат ҳам маҳорати хуби ҳам навозандагӣ ва ҳам сӯдхонӣ истифода баред. овоз чӣ гуна буд? овоз беҳтарин. ҳангоме ки тор канд овоз тағйир наёфт? натарсидед аз доварон, аз нигоҳои онҳо? не, албатта. саломат бошед. биёед аз устодатон пурсон мешавем ки маҳорати шогирди худро чӣ гуна баҳогузорӣ мекунед? умуман имрӯз барои муҳаммадҷон як имтиҳони бузурге буд. зеро дар рафти баромад як тори танбур ки канда шуд, худро гум накарда, бо тори дуюм ки сози тори якум ки баробар буд, натарсида навозишро давом дод. ман ҳам инчун ҳамроҳ будам, доира навозиро давом додем, аз уҳдаш баромадем. яъне аз ин ҷо бармеояд ки шумо воқеан ҳунарманди ҳирфаӣ шудаед ва метавонед ки дар саҳнаҳои бузург худро гум накунед, дар саҳнаҳои калон баромад кунед, дар назди ҳайати доварон, дар назди мухлисон ва дар назди иштирокчиёни зиёди дигар. хуш омадед ба барнома. саломат бошед. аз миёни иштирокчиён дар даври ниҳоӣ холҳои аз ҳама баландтарро Хайрулло Муродзода соҳиб гашт.
баромади Хайрулло зебо, диққатҷалбкунанда ва мафтункунанда буд. оё ӯ бовар дошт ки холҳои зиёдтари насибаш мегарданд? За окном ходит зима, снег, белый снег, ночью и днем. Хайрулло, аҳсан ба шумо. Ҳамаи доварон шуморо тавсиф карданд, таъриф карданд. Чӣ гуна буд ҳиссиётатон вақте ки сурудро пурра ба анҷом расонидед? Ташаккур аввал хеле ҳам ҳиссиёти ногуфтанӣ дар кардан душвор аст. ҳатто устодон чӣ хеле қайд карданд. Ташаккур ба ҳамаи онҳо, ҳамаи суханҳои онҳоро ба назар мегирам ва ташаккур ба онҳо ки ҳунари маро қадр карданд. ман ҳам мехоҳам ки боз давом диҳам ва аз ин ҳам ба қуллаҳои баландтар расам. Инчунин ба телевизиони Баҳористон ҳам ташаккури зиёд ки ба мо наврасон чунин имкониятҳо медиҳад. Саломат бошед. Ташаккур ба шумо. Шумо хонандаи синфи 11 ҳастед ва имсол дохилшаванда. Кай имтиёз ҳаст ки дар яке аз донишгоҳҳои бонуфуз ки вобаста ба санъат аст, вобаста ба санъаткорон аст, дохил шавед. Ин шонси худро, ин имтиёзи худро истифода мебаред? албатта чӣ хеле ки қайд кардам, ман имсол хатмкунанда ҳастам ва мехоҳам ки ба консерваторияи давлатӣ дохил шуда таҳсили худро давом диҳам. Саломат бошед. Аҳсан ба шумо. Ташаккур. Пока не встретимся с бедой, что весь наш мир такой огромный, виси на ниточке одной. муҳаммадҷон раҷабов низ яке аз они широкчиёне буд ки аз ҷониби ҳайати ҳакамон холҳои зиёд гирифт. Верить хочется, что эта нить не оборвется, и жизнь не кончится, не кончится. муҳаммадҷон, чӣ гуна буд? эҳсосот чӣ гуна буд дар болои саҳна? камтар ҳаяҷон буд ва ман ба ин нигоҳ накарда ба фикри худам алло баромад кардам. Яъне хуб баромад кардед? Бале. доварон чӣ гуфтанд ба шумо? доварон гуфтанд камтар дар саҳна дастҳоро калонтар кушондан дар кор ва дигар ҳамаш олӣ. яъне ҳаракати саҳнавии шуморо эрод гирифтанд. Пас аз баҳогузории доварон ғолибони шоу барномаи озмунии Парвин дар соли 2021 маълум мегарданд ва мо умедвор ҳастем ки шумо яке аз ин ғолибон ҳастед. аҳсан ба шумо. Ташаккури зиёд. Ҷониман омадӣ, сагсал гардер омадӣ. яке аз ғолибони дигари шоу барномаи озмунии Парвин дар соли 2021 меҳрангез Тағоева мебошад. оё ӯ ба ғолибияти худ бовар дошт? Маро бипурс ба лавзи ҳақиқат. шумо ҳаяҷон доред ки меларзед ё ин ки аз сардӣ аст? аз хурсандӣ зиёд камтар. яъне аз баромади худ қаноатмандед? албатта мегуфтед ки гуфтаҳои доваронро чӣ гуна қабул кардед? ба шумо хуш омад? ман гуфтаҳои доваронро қабул дорам, чунки онҳо устодони бузург ҳастанд ки хатогиҳои моро бисёртар ислоҳ менамоянд. ман аз гуфтаҳои устодони бузургамон миннат дорам. мо ба шумо барор ва комёбӣ таманно мекунем. хуш омадед бори дигар. раҳмат. Я встретил девушку полумесяцем брод. қобилҷон Солеҳов низ тавонист ки дар даври ниҳоии лоиҳа аз ҷониби доварон холҳои баландтарро соҳиб шуда ғолиби лоиҳа гардад. қобилҷон баромади худро дар даври ниҳоӣ чӣ гуна баҳогузорӣ карда буд? қобилҷон, ба андешаатон аз ӯҳдаи иҷроиши ин суруд баромадед? ба гуфти доварон хело хуб баромад кардам ва хатоиҳо низ дар баъзе аз калимаҳо буданд, аммо ин хатоиҳо ислоҳ мешаванд. яъне ҳангоми баромад кардан шумо ҳис кардед ки дар ҷое хато кардед, талаффузи ноҷо кардед, ҳамин тавр? бале ман худам ҳис накардам, аммо доварон ба ман тавсия доданд. агар ҳангоми баромад кардан ягон хатогие кунед ва онро эҳсос кунед, дарк кунед, фикратон ба он банд намешавад? не, ман вақте ки ҳангоме ки ба саҳна мебароям фикру хаёламро ба ҳамон суруд, ба ҳамон мусиқӣ мегирам. ба андешаатон тавонистед ки мазмуни сурудро, муҳтавои сурудро, ҳиссиёте ки суруд бояд барои бинанда ва шунаванда бидиҳад, барои доварон, барои мухлисони шоу барномаи Парвин бидиҳед? ба фикрам бале, аммо тамошобинон ба ин баҳо медиҳанд ва
ман тамоми ҳиссиёти худро, тамоми қувваву нерӯи худро дар ин суруд сарф намудам. саломат бошед. аҳсан ба шумо. آبادی سوارم به گلیستان گذری هست ба Сона Одинаева ва Шаҳоб Қурбонов дар даври ниҳоӣ баромади ҷилонно карданд. баромадҳояшон барои онҳо ғолибият овард. Шаҳоб, чӣ гуна буд баромадатон? ростӣ ба гуфти худам баромадан хуб буд ва ба ин бошад доварон ҳам боз ҳам ба ман тавсия доданд ки ҷои ту инҷост. устодонамро пурсиданд ва барои корҳо муваффақият хостанд. дар ҷанри навозиш бошад 5 навраси боистеъдод тавонистанд ки хоҳои нисбатан баландтарро соҳиб гашта ғолиби шоу барномаи озмундии Парвин дар соли 2021 шаванд. муҳаммадалӣ Машрабов, Ғиёсиддин Ҷураев ва Муҳаммадҷон Ёров аз қабили онҳо мебошанд ки ҳар се аз шаҳри Душанбе ҳастанд. Ғиёсиддин, шумо зиёд тамрин карда будед ва ҳамзамон мимика ва либосҳои саҳнавӣ, ҳаракати саҳнавии худро низ ба назар гирифтед. Мегуфтед ки дар вақти дар саҳна иҷро кардани навозиш ҳамаи ин ба шумо кӯмак расонд? бале, албатта вақте ба саҳна баромадам чӣ ҳунаре ки доштам пешкаш намудам, вале ба гуфти доварон ки мимикаи ман каме камтар будааст, яъне дар саҳна худро озод ҳис кардану мусиқиро ҳис кардан дар ман камтар будааст ва гуфтанд ки ман инро бештар намоям. Муҳаммадалӣ, баромадатон чӣ гуна буд? баромадам дар сатҳи олӣ буду, буданд камбудиҳои, албатта ягон ҳунарманд бекамбудӣ намешавад, ягон навозанда аъзои ҳакамон устод Миралӣ Достеев ба ман гуфтанд ки боз бисёртар гама машқ кардан дар кор буд ва ман суханҳои устодро мегираму ҳамун гама бисёртар машқ мекунам. муҳаммадҷон, аҳсан ба шумо. доварон шуморо тавсиф кардан, таъриф кардан, ҳангоми ақидаҳои онҳоро шунидан эҳсосот чӣ гуна буд? ман бисёртар хурсанд будам ки ба хатогӣ роҳ надодам ва хурсандам аз он ки доварон манро таъриф карданд. биёед акнун аз падари Муҳаммадҷон пурсона шавем ки аз Муҳаммадҷон чӣ интизорӣ доштед ва тавонист ки интизориҳои шуморо дар амал татбиқ кунад? албатта, раҳмат. бисёр хуб гуфтед. ман аз писарам хеле боварии калон доштам ки чунки ҳар шабу ҳар рӯз ман хоҳиш мекардам ки машқ кунад, асбоби найро аз худ кунад. дар ҳақиқат Муҳаммадҷон хеле машқ кард. оянда боз мехоҳам ки бозам хеле саҳнаҳоро баромад кунад. хурдсолтарин ғолиби шоу барномаи имсола дар жанри навозиш Абубакр Отахонов мебошад. Сайдалӣ Носиров пеш аз баромади худ дар даври ниҳоӣ ҳаяҷони зиёде дошт, вале пас аз баромад ба мо чунин изҳори ақида карда буд. Сайдалӣ, чӣ гуна буд баромадатон? хеле хуб буд, ба ман мушкил набуд ин баромади худам. аксуламали доварон чӣ гуна буд ҳангоми навозиш? аҳамият додед? бале, хеле чеҳраашон хуб буд, ба ман аҳамият доданд. яъне шумо фикр мекунед ки аз навозиши шумо доварон қонеъ буданд? ба фикри ман бале. ҳангоми иҷро кардани навозиш фикр намекунед ки дар ҷое хато карда шояд? дар охири ҳамун навозиш ман камтар хато кардам. мусиқӣ рафтан гирифт, ман камтар истодам, хато кардам ҳамунҷо. саломат бошед. акнун шуморо бо ғолибони шоу барномаи озмунии Парвин дар жанри рақс шинос мекунем. Маҳина Нурова дар даври ниҳоӣ рақси диданиеро пешниҳоди ҳайати доварон гардонид ва ӯ аз худ боварӣ дошт. Маҳинабону, чаро дар рӯи шумо ғам дида мешавад? шумо роҳ афтода гаштед магар? Не, ман хеле розӣ ҳастам аз рақси худам. доварон чӣ гуфтанд? доварон ба ман гуфтанд ки ту мехоҳӣ пас аз синфи 11 яъне хатми мактаб ба куҷо дохил шавӣ? ва ман гуфтам ки ба институти санъат. пас ба ту муваффақият ва ташаккур гуфтам. мо низ ба шумо барор мехоҳем ва офарин гуфтанӣ ҳастем. аҳсан ба шумо. ташаккур.
ангелинаи асрор ва меҳрангез мамадазизова наврасони боистеъдод аз вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон тавонистанд ки бо рақси зебои худ ҳайати доваронро ба ҳайрат оваранд. духтарҳо аҳсан ба шумо, офарин ба шумо. чуноне ки гӯш кардем доварон ба шумо аҳсан хонданд. чӣ гуна буд ҳаяҷони шумо, ҳиссиёти шумо? аз тарафи доварон барои ислоҳ кардани камбудиҳоямон эрод гирифтем. мо иштирокчии озмуни парвин аз вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон миннатдории худамонро ба устодамон Голаёзова София ва ба ҳакамони озмуни парвин баён менамоем. саломат бошед. аҳсан. ангелина, чӣ гуна рақсидед шумо? дар ягон ҷои рақсатон ба андешатон хато кардед? не. шумо воқеан ҳам хеле хуб рақсидед, зеро ҳайати ҳакамон шуморо таъриф карданд. пас мо ба шумо аҳсан мехонем, зеро ки аз ин ҷо бармеояд шумо дар ҳақиқатан хеле зиёд тамрин кардед. офарин. инак рӯзи баргузории маросими ҷамъбастии шоу барномаи озмунии ҷумҳуриявии парвин фаро расид. баромадкунандагон дар ин саҳна ки ғолибони шоу барнома мебошанд ҳаяҷон доранд, зеро имрӯз ҳунарнамоии охирини онҳо дар доираи барномаи парвин мебошад, вале ҳисси ифтихору хушбахтӣ низ дар чеҳраи онҳо намоён аст ва онҳо сазовори эҳсос намудани ин ҳиссиётҳо ҳастанд. хулас дар маросими ҷамъбастӣ ва ҷоизасупории ғолибони шоу барномаи озмунии парвин ки бо тантана дар театри давлатии академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ баргузор мегардад, иштирокчиён ҳадияву дастовезҳои хубе омода карданд. истеъдодҳои наврас болои саҳна парвин шуда медурахшанд. ин баромади нурафкани онҳо фардо соати 8 бегоҳ аз телевизиони Баҳористон пешниҳоди шумо мегардад.